вай тамошобино иқа арзон нигоҳ кунен 10 сомон мана тамоми намуди калготкиҳое ки мебинен ҳозир ҳаминҷода 10 сомонӣ шидагиай боҳрошон дер омада ёраинами чанд рӯз мондани мактабда нав боршон омад барои ҳавай нигоҳ кунен чӣ намуд либоси мактабӣ доранд ҳамаша арзон кардаган ина ай калготкишон сар карда ба кофтаву дигару дигар 10 сомон ай хушругира бинен охи бо чӣ хел фасонакай 10 сомон ягон ҷодай хеле нарх нест бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 10-му 11-ум дарвоза ноливой қатор биёен духтаро сиёшам дорен як фақат диден сиёшам дига цветошам астае тамошобино ина пачка размерош чӣ хел бошанд ҳамаш корейскиян нигоҳ кунен а як то синфи 4 размер ҳаст марамат успед кунен биёен харидорӣ кунен нарх охи 10 сомон бои качествора бинен чӣ хел зурай аркнен шок тамошобино инамино турецкиян борошон ки дер омада и 50 сомон кардаган нархи Туркия кофточкое ки мебинен ҳамаш 50 сомонӣ турецки қахшруван мана марҳамат каседа дар кор духтаро успед кунен биёен харидорӣ кунен остин калта остин дароз тамоми намудаш ҳастай бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 10-му 11-ум дарвоза ноливой қатор ина бисёриё инам хеле простой бе нигину бе парпарак меган ку ира бинен охи чӣ хел хушрӯчанд сифато марамат ҳамаш турецкай ҳамаш нархи беҳтарин качи 50 сомон ин миё 180 сумай тамошобино лекин 50 сомонӣ кардаган биёем тамошобино рақамошон ҳаст дар рӯи экран нависен омада ки натонистен доставкатон мекунанд ин ё бачагиёшай иёшам 50 сомонӣ кардаган сабаби арзон шидани боро медонен чиай барое ки боршон задержка шид инами 2-3 рӯз мондани мактабда мисол нав боршон омад барои ҳавай ҳамаша нархи Туркияу гуанҷӯ додастиян иҷо сарафанам арзон шудагай ина кофточкоям ҳамаш арзон шудагай хулоса 50 сомон инами қисм ҳамаш ҳами кофточко тамошобино як боракак биненда бори эксклюзиви гуанҷӯай беҳад хушрӯ ина марамад озима фирмошка чишмода нишон метиҳам беҳад фасонакай метавонен биёен харидорӣ кунен медонед борошон ки дер омад ҳами кофточко бояд 180 сомон бошад лекин 100 сомона 100 сомон кардаган акция 100 сомонӣ марамад иқа материалои хушрӯван размеро калонана мана марҳамат ира бинен 90 сум медодиям дидена духтарако бовар кунен нархи ҳаму гуанҷӯ додастиям барое ки боршон дери баъд омад раҳда задерж кашид барои ҳавай мактаб ки ками камушмон ина биёен бо нархи дастрас харидорӣ кунен беҳтарин сифат дора ира бинен охи хеле качество то ҳол навор нагирифта будем нигоҳ кунен чӣ хел фасонака 90 сомон омаден бо аз наздик мебинен бозори Корвон тарафи Тилобозор марамат биёен байни 10-му 11-ум дарвоза ноливой қатор ина мириядо даян 4 метрада ина ба осонӣ пайдошон мекунен лекин дар ҳақиқат ҳам сифати борошон да гап нест нархи беҳтаринай нависен доставкатон мекунанд агар ки хитон омада натонистен ира бинен охи ман шумода чӣ хеле бор ёфтам духтарако комплектои фасон медонен то ҳол чӯба ҳамира ман авор надоштам барое ки бори ё нав омадай расидай бовар мекунен раҳда нашидай омада хулоса ина борошон нав омадагиай чӣ нархе ки инамҷа мебинен ҳозир нархҳои гуанҷӯу туркӣ кати додастиян инами комплект 700 сомон бояд фурӯшанд лекин 450 сомон нархи гуанҷӯ додастиян сифати беҳтарина дидана четвёркаай кофточкаву костюму юбкаву галстуку ҳама чӣ дора 450 сомон размерош чӣ хелай ина ай синфи 1 то синфи 8 размер будай бовар кунен качестваш супер ана баъд нигоҳ кунен духтаро ина наборора бинен чӣ хел фасонака ям тройкай четвёркай мана 350 сомон ва ин нарха бинен охи духтаро 350 сомоне юбкаша бинен ям бори гуанҷӯ ая ишам бори гуанҷӯ бозори Корвон тарафи Тилобозор марамат биёен духтарако байни 10-му 11-ум дарвоза ноливой қатор аз ино ду та расветка дорад инам ай синфи 1 то синфи 8 дуруст мегира размеро марҳамат биёен ҳатман биёен тамошо кунен бовар дорум махултон мешава буракои фасон инҷада беҳад бисёра ай ваяма юбкаям дора хулоса фасони бадай охи ина биёен бинен харидорӣ кунен бисёри буракошуна ҳозир мисол дар як кадр нишон дода намешава шумо метавонен нависен шуна расмоша партоен бинен
рако як нуқтаи савдора тавсиятон метим бовар кунен я намуд барои фасон доранд фақат ки барошон дер омад марҳамат инами 3-4 рӯз мондани мактаб давом омадай бор биёен арзон нархи турция у гуанҷу додастиян сарафанои турецки ки 300-350 сомон амаҷода иҷада 200 сомон 100 сомона доран кофтаи туркира медонен 180 сом кам намёвен 100 сомон кардаган нархи туркия дениса ина марҳамат биёен аз наздик бинен аями синфи як сар карда то синфи 11 иҷада сарафану кофтучка ҳастай тройка четвёрка ҳама чӣ доранд бозори корвон тарафи тиллобозор байни 10-у 11 байни 10-у 11 дарвоза нолевой қатор даян тамошобино ина марҳамат биёен бинен ухи бовар кунам фахшро ҳоз ҷудогонаи ман набор гирифтан архоша шумода мефаҳмонам доставкаям доран марҳамат страничкашонам отметид мекунам бодроен подписатсия кунен яке борошонда гап нест афсуски ман худам мушалака либосора харидам барои кӯдако дар ҳақиқат ҳам арзоне ёра бинен духтарако 99 сомон инами хеле борои оригинали гуанҷу 99 сомони размерои калон ҳам размерои майда доранд ҳам калон хулас 99 сомон кадомша мегирен сифатҳои зуруш ина успед кунен омада харидорӣ кунен духтарако омада натонен бинависеншона рақамошон ҳаст качествора бинен духтара чӣ хушрӯбае 99 сомон ҳамаш бори эксклюзив бозори корвон тарафи тиллобозор байни 10-у 11 дарвоза вай якша бинени қахшрӯбай сердечко шабинен ҳоз духтаракотонда маъқул мешава бои дохилишда жемчуг дора бинен 99 сомон денизая мана беҳад хушрӯбай бовар кунен и хеле нарх ягон ҷода неста и качества лекин и материалш хушрӯбае мана 99 сомон тамошо бино борошон ки дер омадай барои ҳавай нами як ҳафта монда набор омадагай барои ҳавай нами чизе ки мебинен арзонай 99 сомон тараф тиллобозор байни 10-у 11 дарвоза нолевой қатор кофточка модель беҳад зиёдай тамошо бино ина биёен аз синфи 1 то синфи 11 размер меёбен бо ҳамашам хе хушрӯ сифатҳои беҳтарин нархи беҳтарин гуфт гапоира бинен остин калташам аст остин калташам остин дарозам чандин моделҳо ҳаст мана ҳамаи размерҳо ҳамаи моделако ҳаст биёен бинен харидорӣ кунен духтарако ҳами қадар сарафанои хушрӯ боракои мактаби фасон омадагай медонен арзон инами сарафанои турецки 280-350 сомон бояд кам набоша аз ҳисобе ки борошон дер омадай нархошона ҳамаша 200 сомон 200 сомон кардаган аз синфи 1 то синфи 11 размер астай як боракак бинен ҳамаш турки мана чанд моделай ҳози якта ба якта нишон метиҳам успед кунан ина касе харидагай уже медона ки ҳами чанд смай ина 200 сомони турецкиёи оригинал биёен харидорӣ кунен касе ки нахаридай бозори корвон тарафи тиллобозор ва иша бинени қахшро тарафи тиллобозор байни 10-у 11 дарвоза нолевой қатор мана нигоҳ кунен духтаро сери чомнаи сини сиё тамоми моделҳо ҳастай марҳамат 200 сомон туркиёи оригинал интихоб хеле ва хеле зиёдай духтаро кофтучкои туркира иҷада 50 сом кардаган 100 сом кардаган анами чӣ боре ки мебинен ку аз ҳисобе ки чӣ хеле гуфтастем борошон дер омад ку инам як ҳафта мондани мактабда ки омадай барои ҳавай нархи гуанҷӯ турки шумода пешниҳод кардастиян духтаро омада натонистен нависен доставкатон кунанд ами бори гуанҷӯ тамошо бино 250 сомонай ҳама ҷода 250 кам нест ина марҳамат озима шумода то охири навора тамошо кунед моделҳои новинкара беҳад бисёр нишон метиҳам нархошон 170 сомон то синфи 5 170 сомон аз синфи 5 то синфи 11 180 сомон медонен барои чӣ қарзонай барое ки духтаро борошон дери баъд омадагиай мана ми як ҳафта мондани мактабда борошон нав омадай барои авай нархи гуанҷӯ туркия чӣ боре ки доранд нархҳои чонкати арзон додастиян охира бинен хушрӯбиша шумо як бор омада материалира бинен худтон мефаҳмен ки чӣ хеле бораю чӣ хеле нархи хуб кати додастиян хулоса ина дидена нархҳо 170 сомон то синфи 5 180 сомон я бор қафошам нишонте ира бинен охи чӣ хеле необычнян ҳамаи борош необычняй бовар кунед духтаро 250 кам нестан ҳамин чизо лекин ина марҳамат 170 биёен бинен харидорӣ кунед байни 10-у 11 дарвозаи тиллобозор нолевой қатор
мана рақамашон ҳам ҳаст айни примоиш ҳам чихе хушручай рақамашон ҳаст дар рӯи экран барои маълумоти бештар бо хичонкати ҳам суҳбат шавен иқаишам хушрӯай чомнай синишам марамат и материалша бинен фасонакае ва бовар кунен сифатуш беҳтарин духтуш беҳтарин марҳамат шумо як бура как бинем ёра материалша биненда духтаро мефаҳмен акция боз ҳам акция духтаро нигоҳ кунен ин амино борои гуанҷуан сарафанчикои фасони ина размиракоша бинен аз ҳисобе ки як таи дутаи мондагай 100 сомон кардагиян ягон ҷода и качествара шумо 100 сом намеёвен лекин биёен аз наздик бинен خریداری کنن برای فرزنداتون اینجا چند مدل اینا نگاه کنین چه خوشگل منم مرامت کدام شما میگین نه 100 سومون بازاری کربن طرف تیلو بازار بینی نهم و دهم دروازه میشوه اینا نگاه کنین آدم بسیار خوششون دادن نتونستم دخترا شما خواهن بیاین خواهن نویسین دستافکتون کنن من نگاه کنین رزمیروی مایده شما است 100 سومون همه عکسش دیگه دخترا 100 سومون من این مدل کابینه نخه مانا دیدن байни 10 و 11 дарвоза нулевой қатор материалошонда гап набудай бовар кунен духтаро сифатои беҳтаринай ина успед кунен омада аз наздик худтон дида мисол харидорӣ кунен кӯдакотонда касе ки нагирифта боша ина бурд мекунен ҳама чизошона арзон кардан мана инора бинен охи чӣ хушучаям این مدل دا فسونای این شایش دا فسونای تو همین سینف 11 رم размер میوبا نه مانا بینین اینا از سینف 1 تو سینف 11 را размер میوبین دخترک و خوشروگیش بینین اخی مانا بهترین واریانتو بو نرخ دسترس юбкачоям ҳамаш бори гуанҷу туркия духтарако нигоҳ кунен 180 буда ҳозир чанда 150 сомон шудагия 140 сомон шудагия ира нигоҳ кунен да чӣ боракои хушрӯан иҷа ҳам бори гуанҷой ҳам турецки мана марҳамат боракошон ки нав омад намина мактаб алакай сар меша бори ё нав омад раси тамошобино барои авай ҳар он чизе доран арзон додестиян аксияи калон кардагиян успед кунен ина сери сиёҳ тёмнаи сини кадом моделе ки дар корайтона биёен бинен харидорӣ кунен ва ира бинен чӣ хушрӯчаяне 150 сомон марамат ишаишта фасон кадомиша ки гирифтен тёмнаи сини сиёҳ сери ҳама намудуш аст бозори корбон тарафи тило бозор марҳамат байни 9-10 дарвоза мешава мана нулевой қатор ира бинен интихобшон беҳад зиёдаи духтаро мана биёен бинен харидорӣ кунен беҳад хушрӯчай дидена духтаро